ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахштеҷи. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд мошинои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар охали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумот шуда дар WhatsApp, имо, экранмода рӯй кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузарем. Ин номерҳо танҳо барои реклама кардан. خب در امروز نوار چی ماشین کردیم، چی ماشین قبول کردیم با شما نمبر میکنیم، بعد میگذاریم با نواری ماشینای فروشی. اوپل استراجی هست که سالای 2007 است که سالای نو. بعد سوناز هست دایو ویتس است که با نرخ ارزان است. ماشینای فورد فوکس است سونازیز. تویوتا کمری دا است که با نرخ ارزان است سونازیز. و ماشینای سوئدسکی است. و است خوندای پورتر سوناز قبول کردیم. اوپل وکترا آ اوپل караван аст ва ҳаст Corolla 3 аст ва ду таи дига сечкаи объёмни бо нархҳои арзон ва простой аст ва Tico аст дӯстони азиз ва дигар намуд маркаҳои мошин аст ки бо нархҳои арзон. Daewoo Tico нархи арзон кардӣ ва ду таи дига Camry нархи арзон кардӣ. ва курс имрӯза бошад 120 сомонӣ аст. Кадоме то ки мисол мошини хона дорем барои реклама кардан, рӯи кунем реклама мекунем ва мегзарем ба қисми мошини фурӯшӣ маромад рафтем. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Toyota Camry 2 аст бо рамки светои сервиси беҳтарин ҳолат срочно. Toyota Camry 2 соли бароишаш 2010 сол аст ки сӯзишвориш бензина, объём мотораш 3.5 метр аз коробкаш автомата сайсени мошини ба даром беҳтарин идеални сайсени. Мошин ягон сарапи на ягон мақсад ки халид шира ва краскаш радной дӯстон азиз. Салон тоза ки балон пачка, мотор беҳтарин, дискои фасон, кондитсионер ҳамаи намуд комфорта дорад. 5 моҳи дига ҳуҷҷа дорад. Хадавои кадаги салон тоза. нархи мошина мега 115 та меган бо арзон мегад мекунем. мошина ҳол қарор дорад дар ноҳияи Данғара. мошин ягон такси хеле гаштагӣ нест, мошини дастия 115 дорад аст, боз муомила дорад. парамои рақамои мегафони соҳибшина дар рақамошон WhatsApp дорад. мошин дар ноҳияи Данғара 115 сомон аст, боз муомила дорад, беҳтарин ҳолат аст. оиди мошин ягон маълумот хоҳед, ягон саволои зиёдӣ боша барои фаҳмидани шумо занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метавад ва арзон мекунад. мошин арзандаи тоза ки маромад занг занед. ва шахсоне ки мошини фурӯшӣ доред, ё ки хона, замин, квартира хоҳем ки дар канали мо реклама мондан, маромад дар рақамҳои 885 12 20 WhatsApp, имо, Telegram дорад. чизи фурӯшӣ бошад, рӯи кунем, мо рекламада мемонем. мегзарем ба деюм мошини фурӯшӣ. Toyota Vitz 2001 сол аст ки бо нархи арзон ва экономни срочно. Toyota Vitz соли бароишаш 2001 сол, сӯзишвориш бензини холӣ, объём мотораш 1 литр, коробкаш автомата, сайсени мошини бадрон нахадоа. 4 та балон нав, электропакет, кондитсионер дӯстони азиз, балонош сайсени хуб аст, дискавкои заводской, салоншам тоза ки хеле свето, моториш як бензини худ 2001 сол. мошинча чотка нархи арзон кардӣ. нархша мега 39000 сомон мегем, бо арзон мегад мекунем. мошини ҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтарда. 39000 сомон аст, боз муомила дорад. парамои рақамҳои билайни соҳибшина парамои кор мекунад, дар рақамошон WhatsApp дорам. оиди мошин шумо ягон маълумот хоҳед, ягон савол дошта бошед, шумо занг занед, ба шумо фаҳмода метавад. нашод ҳуҷҷатош мегад дӯстони азиз, мақсад ки як моҳи дига мондаги аст, бо мегад маслиҳат мекунем. ягон савол, ягон маълумоти иловагӣ боша, маромад занг занед, маълумотоша пурсед, срочно бо арзон мешавад. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra-G аст ки соли бароишаш 2007 сол, дизел ба дорад. аз мошин вагон дуюм даст аст. Opel Astra-G дар кузови хетчбек соли бароишаш 2007 сол, сӯзишвориш дизел, моториш як 7 литр, коробка механика, сайсари мошини ба дорад, беҳтарин. мошин электропакет, кондитсионер, мошин дуюм даст гаштаст. хадавоиш мега зур, номерош мега падарка, номери мошини падарка. хоб мошин хай ҳамаша дорад дӯстони азиз. нархи мошина мега 55 та мегем, бо арзон мегад мекунем. мошини ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе дӯстони азиз, рӯ парои парки Сахват, яъне ки пушти Сахват, пушти парки Сахват дӯстони азиз. 55 та муомила дорад, срочно. ин ҳами рақамҳои тисели соҳибшуна дӯстони азиз, рақамошон кор мекунад, дар рақамошон WhatsApp дорам. оиди Opel Astra-G шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволи зиёдӣ хоҳед, агар фаҳмида, шумо ки конкретна харидор ки бошен, маромад занг занед, маълумотоша ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳам. алиш намешавад тоқа суми наличка тияй 2007 сол Astra-G дизел срочно.
маромад занг занед. ва дӯстон азиз, шумо дам агар ягон мошини фурӯшӣ бошад, ягон хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан то барои реклама карда, маромад сурат маълумот бошад, дар рақамҳои болобуда 20 дарои кунен, мо реклама фурӯшда мемонем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастае баъдрон ки Ford Focus ҳастае ки 2016 солае ки айни ҳол Тоҷикистон овардага расамошка кардагӣ нестае. Ford Focus соли боришаш 2016 сол сӯзишвориш бензини холӣ, мотори 1.16, коробка механикаи мошин беҳтарин ҳолатаи мошин бе растамошка дӯстон аст. Айни ҳол дар ноҳияи ёбонда деҳаи тағоибода қарор дорад, мошин растамошка кардагӣ нестае. пули растамошкаша яъне ки мегзара нархеша мега 60 гуфтасиам бо мегад арзон мекунад. Мошин айрасия мегад нав овардагӣ. Хадавоиш навад дӯстон азиз, кожни салон, кондитсионер, электропакет, ҳама чи опшин дорад. Нархи мошин 60 бо арзон мекунад. ин ҳами рақамҳои расия дӯстон азиз, рақамҳои соҳибшона 24 соат кор мекунад, дар рақамҳошон WhatsApp дорам. Алишам мешавад ба ягон Toyota Verso Opel Zafira ё ки метавонем бо вариант пешкаш кунем. Toyota Verso кардем ё ки ягон Opel Zafira кардем, алиш мешавад мошин ай Москва вардагӣ дар ноҳияи ёбон бе растамошка дӯстон азиз. Балон, хадавои салонамаш, кожни кондитсионерамаш дорад дӯстон азиз. Мошин мегад мақсад ки метавонем ки бо дар Россия бо ҳамин чишкати 2 сол бо литсензия дорам мегад. 2 сола литсензия дорам, метавонем ки дар Россия кор кунем дӯстон азиз. Мақсад ки 2 моҳа возам дорад. Опшин ягон маълумот хоҳен агар оиди мошин фаҳмида, прамои рақамҳои Россия WhatsApp кор мекунам, маромад занг занем, маълумоти пурраша гирем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Toyota Corolla срочно. соли боришаш 2012 сол ҳастае ки сӯзишвориш бензини холияи, моториш 1.8 литраи, коробкаш автоматаи, мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Навшод ҳуҷҷатҳои мошин ягон мақсад ки тонировкаш ягон чи гуфтагӣ нест. Дора надора инаша бухтон аниқ мекунем. мошин дар шаҳри Душанбе дӯстон аз айни ҳол нархша мега 74 гуфтасиан. ина рақамҳои мегафони соҳибшунаем. кадоме ки мисол конкретна харидор ҳастае, маромад дӯстон азиз занг занем. нархи мошин 74 2012 сол, бензини холӣ 1.8, коробка автомат. мошин хай кондитсионер, электропакет ҳама инамуд комфорта дора ва ин хеле светоае. фақат барои одамони харидори конкретна мега срочно алиш палиш намешад дӯстон азиз. маромад дига маълумотша гирем. ва шахсоне ки дар ҳамин навори мо наёфтанд мошини маҳқулӣ шудан, дар ҳамин навор наёфтед мошини маҳқулитона, дар комментария нависед кадом маркаи мошин ба шумо лозимаст, то кадом сола, то чанд сомона, аз куҷо мо дар видео оянда ба шумо пешкаш мекунем. шумо лайкора занед ва навори моро дӯстон азиз то охираш тамошо кунед ва падилсаш кунед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки Opel Vectra A светои намхали бутулка. соли боришаш 1995 ҳастае ки сӯзишвориш газ, бензин, мотори 1.6 литраи, коробкаш механикаи, мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегад нахадвай хай расход шуд, нафтан бухтон аниқ мекунем. нархи мошина мегад 16000 сомон мега бо арзон мегад мешавад. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Клобда. 16000 муомила дӯстон азиз боз дорад мошин дар Клобда. рақамҳои мегафони соҳибшуна оиди мошин, як шумо ягон савол, ягон маълумоти иловагӣ хоҳен агар фаҳмидан, маромад занг занен, маълумоти пурраша гирен. дӯстон азиз, шумо дар мақсад мошинаи хонаи, заминаи квартира, чизе ки боша роикунед реклама мекунем. шумо дастгиритона фаромӯш накунед. чӣ мошине ки лозима нависед, мо дар видео оянда бартон пешкаш мекунем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки Toyota Camry D. соли боришаш 2008 сол ҳастае ки сӯзишвориш бензини холия, апи мотораш 2.4 литраи, коробкаш автоматае, сайсани мошин бадрон, нахадаи мошин мегад созай. кондитсионер мегад ях, салон тоза, свети сафед, мошин дар пойтахти Душанбе. нархи мошина мега 80 мегем, бо хай конкретна харидор боша, бо хай қатиқчон муомила мекунен. мошин дар шаҳри Душанбе, рақамош ҳастае ахираш 09 прамои рақами холия, WhatsApp надорад дӯстон азиз. нархи мошин 80 бо муомила дорад. барои одамони конкретна харидор метавонем ки дар рақамошон прамои занг занем, маълумоти пурраша дӯстон азиз аз соҳибашон гирем. лайко аз тарафи шумо, видеои нав аз тарафи мо дӯстон азиз, фақат кӯшиш кунед ки ҳамин лайкора занед. чӣ мошине ки лозимае нависед пешкаш мекунем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае ки Mercedes-Benz C-Class H-K дӯстон азиз срочно. соли боришаш 1995 ҳастае ки сӯзишвориш газ, бензин, мотори 1.8 литраи, коробкаш механикаи, мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 6 моҳи дига ҳуҷҷат дорад дӯстон азиз, электропакет, салон тозак, светои золотисти. нархи мошин мегад 36 бо муомила дорад. 36 6 моҳи дига ҳуҷҷат, инам хеле свето дӯстон азиз.
нақша мегӯяд бо муомила мекунем мошин дар шароити душанбе. оиди мошин шумо ягон маълумот хоҳед ягон саволои зиёдӣ боша барои фаҳмидани худатон марҳамат занг занед маълумоти пурраша гирем. мо ҳамиқадр ба шумо маълумотша расонем чунки соҳибша ҳамиқадр маълумотша гуфтиянд срочнай то қа суми холи алиш балиш намешавад марҳамат тамос гирем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастанд ки гурзавои порте расаи баъдро ки хундай порте яъне соли бори 6 1999 ҳаст ахири 2000 сӯи фурӯши хеле медонед дизелай коробкаш механикаи мошин нахадой хай камка сарап медорад мошини сода нархи арзон кати нарша мега 35 та мегем арзон мегад мекунем мошин дар территорияи пойтахт суни азиз хоб нархаш 35 та прамои рақамои вавилони соҳибшунай то қа суми холия мега алиш палиш намешава мега ва илтимос мега беҳуда нораҳат накунем фақат конкретна харидоро мо бисёри баъд такрор мегӯем ҳадо то ки хундаи порте 35000 ки мехарен аз занг занед маълумоти пурраша гирен фақат лайкҳоро фаромӯш накунед гузоред аввал то охираш тамошо кунед. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ ҳастаи баъдурон ки бояд тайган мерседес бенц класс сечка объём никадагӣ соли бори 6 1995 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензина объём мотори 8 литре коробкаш механика сайсери мошини баъдурон нахадой мошин мегад ягон ҷои задагӣ пӯшидагӣ мегӯяд надорад объём мегӯяд кардаги мотор мегӯяд соз коробка соз ходовой соз баллон мегӯяд 80% суназ аккумуляторша мегӯяд пачка задагӣ мошинча нахадой мегӯяд яъне ки газ ода мегӯяд гаштеса яъне ки мошин дастия гаштеса ҳардаш газ бензинаш мегӯяд кор мекунад нархи мошина мегӯяд инашам 36 та мегӯем арзон мегӯяд мекунем мошин дар пойтахта ина сечкаи фасонак нархи арзон кадисони азиз айдаст натиен кадоми шумо ки мехаред рақамошаи мегафон прамой то қадсони азиз суми холия срочна мегӯяд фурӯхта мешавад марҳамат оиди мошин шумо ягон маълумот ягон саволои зиёдӣ хоҳед агар фаҳмидан занг занем ва бозам мегӯем кадоме то ки дар ҳамин навори мо наёфтед мошини маҳқулитона дар комментар расед ки чӣ маркаи мошин ба шумо лозимае то кадом сомона аз куҷо мо кӯшиш мекунем ки дар видеои оянда мошини гуфтагии шуморо ҷудо карда ба шумо пешкаш кунем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ дайво тико ҳастае ки бо нархи арзон срочна дайво тико соли бори 6 1996 сӯзишвориш газ бензин мотори 1 литр коробка механика сайсари мошин мегӯяд нахадуай 6 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад 4 та баллон мегӯяд навзадагӣ электропакет суни азиз ходовойшам мегӯяд соз запаска дамкрат суни азиз қатиш дорад комплектай баллоношам ҳолати корияй салоншам тоза хай мошин нархи арзон катиай нархи мошина мега 7300 сомон нақша мондиян бо арзон мекунад мошин дар шаҳри душанбе суни азиз 6 моҳ ҳуҷҷат баллон пачка электропакет нахаду ходовой дамкрат запаска қатиш комплект ҳамагӣ 7000 сомон намешавад 7300 сомон бо муомила доштае парамои рақамои вавилони соҳибшина оиди ҳамин мисол тико ягон маълумот ягон савол дошта бошад шумо занг занед ба шумо ҳамаша фаҳмонда метиҳанд бозам мегӯем мо мошин замин хона чизе ки бошад чизои маҳсулотое ки дар ҳамин модда лозима реклама мекунем метавонем дар рақамои 885 12 20 чизе ки фурӯши аста рӯйти реклама мекунем. ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда худо нигҳбон ҳамаи